бахшида ба Рӯзи Ҷавонони Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш мусобиқаи Дави миллӣ баргузор карда шуд. дар ин рӯз наврасону ҷавонон ва кормандони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ иштирок намуданд. пеш аз оғози мусобиқа масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия бо иштирокчиён ҳамсуҳбат гашта оид ба риояи дурусти мусобиқа ҳарф заданд. бояд гуфт ки ҳамасола дар сартосари кишвар бахшида ба Рӯзи Ҷавонони Тоҷикистон миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа чорабинии варзишӣ гузаронида мешавад. бо дастгириҳои асослурои сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои муаззаи миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз аз рӯз рушд ёфта истодааст. ин аст ки имрӯзҳо бахшида ба Рӯзи Ҷавонони Тоҷикистон дар тамоми қаламрави ҷумҳуриямон Дави миллӣ рафта истодааст. мо низ ноҳияи Вахш низ дар якҷоягӣ бо бахши кор бо ҷавонон варзиши ноҳияи Вахш Дави миллӣ байни ташкилоту муассисаҳо наврасон ва ҷавонон ташкил ва баргузор кардем ки ғолибони мусобиқаҳо аз тарафи бахши кор бо ҷавонон варзиши ноҳияи Вахш бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида мешаванд. иштирокчиёни мусобиқа аз самти ҷамоати шаҳраки Вахш то самти ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон наздик ба 4 километр роҳро тай карда то ба Мара мерасиданд. яке аз иштирокчиёни фаъоли мусобиқа Фирӯз Талбеков аз ҷамоати деҳоти Рудакӣ мебошад ки ӯ ҳамасола дар ин рӯз фаъолона ширкат мекунад ва пайваста ҷойҳои аввал ва дуввумро соҳиб мегардад. дар ин рӯз ӯ тавонист сазовори ҷойи аввал гардад ва ҷойи дуввумро Аҳмадҷон Раҷабов соҳиб гашт. ҷойи сеюм бошад насиби Усмон Беков гардид. ман аз соли 2015 дар ин чорабинии Дави миллӣ иштирок мекунам. ин рӯзам дар ин Дави миллӣ иштирок кардам, ҷои аввал гирифтам. дар қисмати охири мусобиқа ғолибон бо тӯҳфаҳои таъсиснамудаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Вахш сарфароз гардонида шуданд. искандари давлат, намозали эргаш, ноҳияи Вахш, барои барномаи иттилоотии ахбор.